бо муҳимтарин хабару гузоришҳои рӯз барномаи иттилоотии пайғом манзили шумост. Ассалому алайкум. дар доираи ҳамкориҳои ҷумҳурии тоҷикистон бо шарикони рушд ҷиҳати рушди иҷтимоию иқтисодӣ як силсила лоиҳаҳо амалӣ мешаванд. бо ин мақсад аз тарафи фонди оғохон дар шаҳри Панҷакент татбиқи лоиҳаҳои ҳадафнок идома дорад. дар заминаи сиёсати муваффақи хориҷӣ ки ҳукумати мамлакат амалӣ менамояд, ҳамкорӣ бо созмонҳо ва институтҳои молиявии байналмилалӣ густариш меёбад. ҳоло бо дастгирии ҳукумати мамлакат дар шаҳри Панҷакент, ноҳияҳои Айнӣ ва Кӯҳистони Масчоҳ аз ҷониби барномаҳои Фонди Тоҷикистонии Оғохон, Фонди ҷамъиятии соҳибкорӣ ва рушд, лоиҳаи рушди фарогир ки аз ҷониби Иттиҳоди Аврупо ва Вазорати федералии ҳамкориҳои иқтисодӣ ва рушди Олмон маблағгузорӣ мешавад, лоиҳаҳои гуногун ки асосан ба рушди кишоварзӣ, коркарди маҳсулот, беҳдошти ҳолати мелиоративии заминҳои кишт, бунёди боғ дар минтақаи ҳавзаи Дарёи Зарафшон нигаронда шудаанд, амалӣ карда мешавад. дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент роҳбарони ин лоиҳаҳо маҳсулотҳоеро ки бо дастгирию мусоидати онҳо истеҳсол шудааст, аз ҷумла намунаи маҳсулоти ширии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Широз, меваю сабзавоти хушкконидаи ҷамъияти саҳомии кушодаи маърифатпарвар, ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди меваҳои Зарафшонро муаррифӣ намуданд. ҳангоми боздид аз намоиши маҳсулот ва дар мулоқот бо роҳбарони ин лоиҳаҳо раиси шаҳр Холиқзода Абдухолиқ ҳамкориро дар доираи ин лоиҳаҳо муфид арзёбӣ кард. гуфта шуд ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент барои идомаи ҳамкориҳо дар самтҳои ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои соҳилӣ, рушди ҳунармандӣ, бунёди гармхонаю сардхонаҳо, беҳтар намудани ҳолати обёрии заминҳо вобаста ба тағйирёбии иқлим ҳамаҷониба мусоидат ва саҳмгузорӣ менамояд. дар мулоқот роҳбарону намояндагони лоиҳаҳои мавриди амал аз ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент изҳори қаноатмандӣ намуданд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо гурӯҳи озимони маросими ҳаҷҷи соли равон мулоқот намуд. онҳоро бо риояи талаботи қонунгузориҳои ҷумҳурии Тоҷикистон ва саҳм гузоштан дар тадбирҳои хайрусавоб даъват намуд. дар толори калони мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти раёсати раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо иштироки намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, шуъбаю бахшҳои дахдори дастгоҳи раиси шаҳр ва ҳайати озимони ҳаҷ дар соли 2023 аз шаҳру деҳоти Панҷакент баргузор шуд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода машваратро оғоз намуд ва бори дигар таъкид кард ки маҳз дар партави дастуру супоришҳо ва ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон барои мардуми мо имконияти зиёрати хонаи Худо хеле осон ва дастрас шуд ки мо бояд аз чунин таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шукргузор бошем. дар идомаи суханронии хеш раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бори дигар аз гурӯҳи имсолаи озимони хонаи Худо даъват намуд ки онҳо бояд пеш аз ҳама талаботи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар ҷумҳурии Тоҷикистонро қотиона риоя намоянд. пеш аз сафари ҳаҷ ва пас аз бозгаштан аз зиёрати ҳаҷ ҳеҷ гоҳ ба намоишкорӣ ва зиёдаравӣ роҳ надиҳанд. бояд маъракаю маросимҳо танҳо дар доираи оила ва хешу табори наздик сурат гирад. ҳамзамон раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода таъкид намуд ки бояд сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент дар баробари иҷрои ҳаҷ барои ободонии диёри бостонии мо пеш аз ҳама бунёди кӯдакистонҳо, дастгирии табақаҳои ниёзманд, ободу зебо сохтани макони зисти хиш, деҳаҳо ва таъмири роҳу пулҳо саҳми хишро гузоранд.
сархатиби масҷиди ҷомеи марказӣ ба номи хоҷа муҳаммад башории шаҳри панҷакен аминҷон ғаффуров зимни суханронии хеш бори дигар таъкид намуд ки озимони ҳаҷи имсола низ тасмим гирифтанд ки ҳамаи талаботи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимрориоя мекунанд ва барои боз ҳам ободу зебо сохтани диёри бостонии панҷакен саҳми хешро мегузоранд ва зиёрати хонаи худоро бо як ифтихори бузург аз ватани соҳибистиқлол ва риояи маносики ҳаҷ ва дигар талаботи он ба иҷро мерасонанд. Дар хотимаи машварати корӣ раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бори дигар аз масъулин даъват намуд ки бояд сафари озимони ҳаҷ бо таъмини амният ва тамоми талаботе ки дар қонунгузориҳои ҷумҳурии тоҷикистон муқаррар шудааст анҷом дода шавад ва пас аз бозгашт ҳоҷони муҳтарам барои ободонии панҷакен ҳаматарафа саҳми хешро гузоранд. дар доираи нақшаи шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании вилояти суғд дар шаҳри панҷакен барои пешгирӣ аз офатҳои табиӣ тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. мутаассифона солҳои охир таъсири инсон ба вайронкунии муҳити зист эҳсос мешавад. риоя нашудани талабот боиси он мегардад ки атроф ҳолати ҳузнангезро фаро гирад ва омили пайдошавии ҳар гуна бемориҳо гардад. ҳамзамон бо пур шудани селроҳаҳо ҳангоми ба вуқӯъ омадани офати табиӣ метавонад боиси харобиҳои зиёде бигардад. дар тоза нигоҳ доштану ҳифз кардани табиат ҳамагон муваззафанд ва набояд бетараф истанд. зери ана ҳамин шиор ва дастуру роҳнамоиҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва раиси вилояти суғд ҳамзамон дар якҷоягӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент як адад техника барои тоза намудани селроҳаҳову соҳиҳои шаҳру деҳот сафарбар гардидааст. техникаи мазкур кори худро аз соҳи мазори ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ оғоз намуд. дар бораи иҷрои ин супориш сардори шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи граждании вилояти суғд дар шаҳри панҷакент майёр Миров Умидҷон зимни суҳбат чунин изҳор дошт. бо дастури супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва бо дастгирии мақомоти иҷрои маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри панҷакен инчунин бо дастгирии раиси кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон як адад техника барои тоза намудани селраҳои минтақаи хавфноки шаҳру деҳоти панҷакен ба шаҳри панҷакен сафарбар карда шуд. айни ҳол техникаи ба шаҳри панҷакен сафарбар гардида дар соҳи мазори ҷамоати деҳоти лоиқ шералӣ барои тоза намудани селраҳои соҳи мазор кор карда истодааст. чӣ тавре сардори раёсат иттилоъ дод дар ин самт кори эшон идома дошта тасмим доранд то дар наздиктарин фурсат соҳиҳои зебон ёрӣ ва дигар минтақаҳои хатарноки шаҳру деҳотро тоза намуда барои ба вуқӯъ пайвастани офатҳои табиӣ омода бошанд. гузориши Мартаба Раҳмонова ва Хаём Ҷураев. тамокукашӣ ба саломатии инсон зарари калон дорад. вобаста ба ин мавзӯъ Меҳробиддин Ҷумаев, табиби равоншинос аз маркази солимгардонии рӯҳӣ ва наркологии шаҳри Панҷакен андешаҳояшро чунин баён дошт. мавзӯи имрӯзии мо тамокукашӣ ва зарарҳои он мебошад. тамокукашӣ яке аз одатҳои номатлуб буда дар ҷомеаи мо дар байни ҷавонону наврасон се паҳн гаштааст. яке аз омилҳои асосии рӯй овардани ҷавонон ба тамокукашӣ ин пайравӣ кардан ба калонсолон ва назорати волидайн дур мондани онҳо мебошад. никотин моддаи бениҳоят заҳрнок буда ҳангоми кӯшишҳои аввалини тамокукашӣ ҳодисаҳои нохуш аз қабили сарчархзанӣ, дилбеҳузурӣ, қайкунӣ ва ҳатто ба беҳушавӣ оварда мерасонад. вақте ки организм ба никотин одат мекунад, таъсири заҳрҳо суст шуда
одам фақат таъсири форами тамокро ҳис мекунад. Тамококашӣ ба чунин бемориҳо оварда мерасонад аз қабили саратони шуш, саратони сурхрӯда, меъда, варами доимии шуш, бемории сил ва стенокардия ва заъфи асаб. барои пешгирии тамококашӣ дар байни ҷавонон ва наврасон корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шавад ва назорати волидайн болои фарзандонашон, болои ҳамин наврасон ва ҷавонон ҳузур карда шавад. барномаро идома медиҳем. дар партави дастуру супоришҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҳар субҳи рӯзҳои шанбе машқҳои пагоҳи рӯзӣ гузаронида мешавад. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муассами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон 25 майи соли 2013 зимни мулоқот бо ҷавонони тоҷикистон дастур доданд ки минбаъд барои баландбардоштани сатҳи соҳаи варзиш ва обутоби ҷисмонии ҷавонон ва тамоми қишрҳои ҷомеа бояд ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон машқҳои пагоҳирӯзии умумӣ гузаронида шавад. бо ин мақсад қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ ба тасвиб расид. дар ин замина дар асоси дастуру супоришҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакен аз тарафи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри панҷакен мактаби варзишӣ ва корхонаи муассисаҳо пайваста машқҳои пагоҳирӯзӣ баргузор мешавад. чунин машқҳо асосан дар варзишгоҳи марказии шаҳри панҷакен ва дигар иншооти варзишии қаламрави шаҳру деҳотамон ҷараён мегирад. мақсаду мароми ин чорабиниро сарвари мактаби варзишии шаҳри панҷакен бобоев улуғбек ба мо чунин шарҳ дод. бо мақсади амалӣ гардонидани тибқи банди се нақшаи чорабиниҳо оид ба иҷрои дастуру супориши президенти ҷумҳурии тоҷикистон ки зимни мулоқот бо намояндагони ҷавонони ҷумҳурӣ ки аз 23/05/2013 сол баён гардидааст, қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 12/06/2013 таҳти рақами 264 баҳри тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни ҷомеа ҳар рӯзи шанбе дар қаламрави ҷумҳурии тоҷикистон рӯзи варзиш эълон шудааст ки мо ҳар ҳафта рӯзи шанбе дар шаҳри панҷакен машқҳои пагоҳирӯзӣ мегузаронем ва аз мардуми панҷакен хоҳиш мекунем ки ҳар ҳафта рӯзи шанбе соати 6:30 дар варзишгоҳи марказӣ ҷамъ шуда дар машқҳои пагоҳирӯзӣ иштирок намоям. воқеан ташкилу баргузории машқҳои пагоҳирӯзӣ пеш аз ҳама барои саломатии мардум аз наврасону ҷавонон то калонсолон аҳамияти басо муҳим дорад. беҳуда нагуфтан варзиш дар баробари қосиди сурх будан ҳамзамон як омили муҳими ҳифзи сиҳатӣ ва тандурустии шаҳрвандон ба шумор меравад. бинобар ин мо аз сокинони шаҳру деҳоти панҷакен роҳбарони тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ новаста аз тобият ва мансубияти идоравӣ ва шаҳрвандон даъват мекунем ки ҳар рӯз субҳгоҳон дар чорабиниҳои машқҳои пагоҳирӯзӣ фаъолона иштирок намоянд. бинандагони гиромӣ, ҳоло бошад ба як эълон мутаваҷҷеҳ бошед. муроҷиатномаи шӯъбаи раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданияи вилояти Суғд дар шаҳри Панҷакент оид ба оғози мавсими оббозӣ
ба огоҳии сокинони шаҳру деҳоти Панҷакент расонида мешавад, ки бо баланд гардидани гармшавии ҳаво мавсими оббозӣ дар дарёҳо, кӯлҳо, обанпорҳо ва обутобгоҳҳои шаҳру деҳот оғоз мекардад. таҳлилҳо нишон дод, ки дар ин мавсим баъзе аз шаҳрвандон ва меҳмонон бо як амали хато худро аз зиндагӣ маҳрум ва наздикону пайвандонашонро ба мусибат гирифтор менамоянд. шаҳрвандон ва меҳмонони шаҳру деҳоти Панҷакент бо эҳтиром ва самимият ба ҳар як нафари шумо муроҷиат намуда хоҳиш менамоем, ки дар муносибат бо об ҷиддӣ бошед. дар ҷойҳое ба оббозӣ машғул шавед, ки бехатарии шумо таъмин бошад. худсарона дар ҷойҳои манъшуда ва барои оббозӣ хавфнок ба об надароед. пеш аз он ки бо мақсади оббозӣ ба соҳил меравед, андеша кунед, ки то чӣ андоза шумо шиновар ҳастед. баъзеҳо аз рӯи ҳавову ҳавас асосан ҷавонону наврасон ҷойҳоеро интихоб мекунанд, ки ҷараёни об тез аст ва оқибат худро тӯъмаи дарё месозанд. бинобар ин падарону модарон, роҳбарони муассисаҳои таълимиро зарур аст, ки кӯдакон ва ҷавононро беназорат нагузоранд. оббозӣ ба саломатии инсон фоиданок мебошад ва агар ҷои оббозиро вобаста ба дараҷаи шиноварии худ интихоб намоем, пас мо бехатарии худро таъмин карда метавонем. дар дарё оббозӣ карда натавонистану ба об даромадан ин маънои бо ҳаёт бозӣ карданро дорад. ҳамзамон аз ронандагони воситаҳои шинокунӣ хоҳиш менамоем, ки ҳангоми ҳаракат дар об аз воситаҳои бехатарӣ таъмин буда ҳудуди обиро нағз донанд. қоидаҳои техникии воситаҳои шинокуниро риоя намуда аз меъёр зиёд одам нашинонанд, чунки як хатогӣ бо фалокат анҷом ёфта метавонад. инчунин роҳбарони ширкатҳои сайёҳӣ, роҳбарони обутобгоҳҳо, фароғатгоҳҳо ва дигарон, ки дар ҳудудашон мавзеъҳои оббозӣ мавҷуд аст, хоҳиш карда мешавад, ки ҷиддӣ муносибат намоянд. аз ин хотир биёед дар муносибат бо об эҳтиёткориро пеша намоем ва бо ин роҳ ҳаёти худро дар хатар нагузорем. боварӣ дорем дар якҷоягӣ бо ҳисси масъулиятнокӣ ва маърифати баланди шаҳрдорӣ мавсими оббозиро беталафот ҷамъбаст менамоем. аз шумо хоҳиш менамоем, ки ҳангоми шоҳид шудани ҳолатҳои ғарқшавӣ ба телефонҳои 5 27 35 93 880 28 71 92 702 85 38 92 836 23 33 92 020 04 17 ба нуқтаи навбатдории шӯъба занг занед. рақамҳои телефонро такрор мекунам: 5 27 35 93 880 28 71 92 702 85 38 92 836 23 33 92 020 04 17. тамошобинони азиз, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо саломатиро хоҳонем. хайр.